ассалому алайкум тамошобинони канали ман Ситорамо. Бо шумо ҳастам Ситорамо Қосимова. тамошобинони азиз, чӣ хеле ки ҳамаи шумо медонед, ман дар компания Faberlic тӯли 1.5 сол мешавад ки кор мекунам ва шуморо низ ба кор даъват мекунам. маошҳои беҳтарин дорад. касоне ки ҳозир дар номери ман занг мезанед ё ки дар ватсапам менависед ки кор кардан мехоҳам, албатта корро мефаҳмонам ва барои шумо тӯҳфаҳои беҳтарин дорем. касоне ки бо ман ҳамкорӣ мекунанд дар компания Faberlic, ман ҳамин тӯҳфаҳо барои якум заказ карда регистратсия мекунанд, ному фамилияшонро барои ман медиҳанд. ман дар командаам регистратсия мекунам, корро мефаҳмонам, заказ мекунед. заказатонро ки гирифтед, аз каталог тамом шуда ки каталоги нав сар шуд, албатта ки даромада заказ кардед,